салом алайкум дӯстдорони Englishkada. Умедворем ки ҳар куҷои бошед тансиҳату бардам ва доимо хушҳол ҳастед. Бо шумо ҳастам Ҳабибулло Қудратов. Чӣ хеле ки дар дарси гузашта гуфтем, дарси имрӯзаи мо боз ҳам қоидаи хониш буда аз ҳамсадоҳо шурӯъ мекунем. биёед дарсро аз ҳамсадои би шурӯъ мекунем. пеш аз дарсро шурӯъ кардан ҳатман дар канал обуна шуда видеои моро дастгирӣ намоед. хуб, биёед дарсро шурӯъ мекунем. қоидаи якум: ҳарфи би асосан би хонда мешавад. мисол: бой, бой, бача, бой. bread, bread, non, bread. beat, beat, задан, ғолиб омадан, beat. beautiful, beautiful, зебо, хушрӯ, beautiful. хоб, мегузарем ба қоидаи дуюм. агар ҳарфи би дар охири калима пас аз ҳамсадои м омада бошад, хонда намешавад. мисол: лем, лем. маънои якум: бара, барача, лем. бом, бом, бомба, бом. climb, climb, баромадан, climb. tomb, tomb, қабр, tomb. comb, comb, шона, comb. хоб, мегузарем ба қоидаи сеюм. агар ҳарфи би пеш аз ҳамсадои ти омода бошад, хонда намешавад. мисол: debt, debt, қарз, debt. doubt, doubt, шубҳа, doubt. хоб, ин қоида на ҳамеша риоя мешавад. мисол: obtain, obtain, ба даст овардан, соҳиб шудан. subtitle, subtitle, subtitr, subtitle ва ғайра. хоб, мегузарем ба қоидаи чорум. хоб, ҳарфи би танҳо ду қоида дорад. биёед шурӯъ мекунем аз ҳамсадои си. ҳарфи си дар аксари ҳолатҳо ке хонда мешавад. мисол: cat, cat, гурба, cat. clean, clean, тоза кардан, clean. cab, cab, такси, cab. crime, crime, ҷиноят, crime. хоб, мегузарем ба қоидаи панҷум. ҳарфи си пеш аз садонокҳои и, ай ва вай ояд, си хонда мешавад. мисол: face, face, рӯй. city, city, шаҳр, city. cycle, cycle, маънои якум: давр, гардиш ва маънои дуюм: давра, замона ва маънои сеюм: велосипед. аз калимаи bicycle, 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 велосипед, дучарха. хуб, тамошобинони азиз, видеои мо инҷо ба охир мерасад. агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария нависед. боқӣ саломат бошед.